дар варзишгоҳи ҷавонии шаҳраки меҳрободи ноҳияи Ҷабор Расулов бахшида ба рӯзи варзишгарони Тоҷикистон чорабинӣ баргузор гардид. ҷавонон қувваи пешбарандаи ҷомеа ва насли ояндасози миллат ба ҳисоб рафта пайваста зери таваҷҷӯҳи хосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд. шумораи умумии варзишгарони ноҳияи Ҷабор Расулов 2747 нафар буда аз рӯи 14 намуди варзиш машқу тамрин менамоянд. мутобиқи маълумоти омморӣ дар ҳудуди ноҳия 85 иншооти варзишӣ новобаста аз шакли моликияташ ба қайд гирифта шудааст ки аз ин 27 толори варзишӣ, 2 варзишгоҳ, 51 майдончаи варзишӣ ва 5 мактаби варзишӣ фаъолият менамояд. варзишгарони ноҳияи Ҷабор Расулов дар мусобиқаҳои сатҳи вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ пайваста иштирок намуда ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд. дар маҷмӯъ соли ҷорӣ 467 адад медал аз ҷумла 170 медали тилло, 129 адад медали нуқра ва 168 адад медали биринҷиро ба даст овардаанд. имрӯз мо дар зери сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат қарор додем ки ба тамоми варзишгарон ҷавонон имконияти васеъ дода шудааст ки то кулли ҷавонони кишвар ба дилхоҳ намудҳои варзиш машғул шуда парчамбардори давлату миллат бошанд. дар қисмати расмии чорабинӣ таъкид гардид ки пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба варзиш ҳамчун омили тавоноӣ, таҳкими дӯстӣ ва ҳамкории халқияту давлатҳо назар менамоянд. таъкид гардид ки бо шарофати сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат пазирифта шуда имрӯзҳо тамоми санъатҳои дахлдор ба хотири таъмини оммавияти варзиш, таҳкими тарзи ҳаёти солим роҳандозӣ гардида истодааст. тараққӣ додани варзиш ва ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим дар байни наврасону ҷавонон низ яке аз самтҳои муҳимтарини фаъолияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия арзёбӣ гардид. бахшида ба рӯзи варзишгарони Тоҷикистон пешсафони соҳа наврасону ҷавононе ки дар мусобиқаҳо дастёб гардиданд бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. Мастона Муҳиддилозода, шоира Мубинзода, Ахбор.